салом алейкум дӯстдорони азизи шабакаи тоҷфар, умедворам ки шумо хубу хуш ҳастед. як дӯстам аз тоҷикистон занг зад ва хушхабар дод ки ҳамсараш грин-карта буридааст ва онҳо оилавӣ мехоҳанд ба амрико оянд. албатта вай суолҳои хеле зиёд дошт ва ҳамзамон пурсид ки оё зарур аст ки дар амрико адресеро дошта бошанд ва онро дар анкетаи грин-карта ишора кунанд ва зарурати ҳамин доштани адресро пурсид. хуб, ба шумо ва ба онҳое ки чунин суол доранд ва фикр мекунанд ки адрес барои сокинони амрико то куҷо муҳим аст, ҳаминро гуфтан мехоҳам ки шахс ягон адресро пешниҳод мекунад ва он адрес барои чӣ лозим аст, яъне он нишонӣ барои он лозим аст ки шумо якум санадҳои муҳоҷиратии худро дастрас кунед. дуввум, ҳамин адресе ки шумо пешниҳод мекунед, ҳамин адрес мисли прописка ҳаст, яъне ки шуморо дар ҳамон адрес сабти ном мекунанд ва она худатон интихоб мекунед. агар дар тоҷикистон бошед, дар анкетаи гӯем ки грин-картаи худ она ворид мекунед ва ҳангоми омадан дар фурудгоҳ адреси шуморо аз шумо бори дигар гӯем ки чек мекунанд, яъне тасдиқатона мегиранд ва баъдан ҳамон грин-картатон ба ҳамон адрес меравад. хуб, доштани адрес хеле муҳим аст аз он сабаб ки дар амрико хизматрасонии почта ва ҳамчунин мукотиба тавассути мактуб хеле маъмул аст. дар ин ҷо чун дар кишварҳои мо почта фалаҷ нест, яъне почта кор мекунад ва додгоҳ, хадамоти муҳоҷират ва ҳамчунин иншуранс компаниҳо, яъне ки беморхонаҳо аксаран бароятон нома мефиристанд ва шумо бояд ба онҳо посух бидиҳед ё ин ки санадҳои заруриро барои нигаҳ доштани хизматрасонӣ тавассути ҳамон почта барояшон ирсол кунед. ҳамчунин хадамоти муҳоҷират доштани гӯем ки адреси доимиро талаб мекунад аз он хотир ки вақте ки онҳо бо шумо дар тамос мешаванд, агар дар баъзе масоил ба суолҳои онҳо посух надиҳед, пас мушкил дар хадамоти муҳоҷират, яъне мушкили шумо ва онҳо сар мезанад. аз ин хотир доштани адрес хеле муҳим аст ва онҳое ки дар дохил аллакай ҳастанд, агар мабодо ба ягон ҷо бикӯчанд, бояд дар системаи муҳоҷиратӣ, агар дар суд гӯем ки парванда дошта бошанд, дар системаи суд онҳо бояд адреси худашона иваз кунанд. барои ин қонун иҷоза додааст ки дар тӯли 10 рӯз ин кор анҷом шавад. ва ҳамчунин дар мавриди гӯем ки исботи ҷои зист дар амрико таҷрибаи хеле аҷиб истифода мешавад. масалан дар тоҷикистон вақте ки як шахс барои гӯем ки исботи ҷои зисташ мактуб бояд пешниҳод кунад, вай ба назди домко меравад ё ин ки раиси маҳалла меравад ва аз онҳо мактуб мегирад, ки мактуби тасдиқӣ мегирад ки дар ҳамин нишонӣ зиндагӣ мекунад. аммо дар амрико ҳамин гӯем ки нақши мактуби тасдиқкунандаи ҷои зисти шуморо билҳо, яъне ки ҳамон пардохти хизматрасонии ҳаққи газу барқ ва пардохти гӯем ки хадамоти интернет, яъне ҳар гуна хадамоте ки пулакӣ ҳастанд, онҳо метавонад барои шумо тасдиқи ҷои зист бошад ва аммо таври аз ҳама маъмулаш ҳамон барқу газ аст, яъне рисити барқу газ бароятон ҳамчун тасдиқи ҷои зистатон метавонад хизмат кунад. барои бачаҳо бошад, мактуб аз мактаб, яъне мактаб тасдиқ мекунад ки ҳамин бача бо ҳамин падару модар дар ҳамин нишонӣ зиндагӣ мекунад, ё ин ки мактуб аз духтур ҳамчунин мактуб медиҳад ки ҳамин бача, яъне ҳамин кӯдак бо падару модари худ дар ҳамин нишонӣ зиндагӣ мекунад. онҳое ки дар дохили амрико парвандаҳои муҳоҷиратӣ доранд, махсус агар ба паноҳандагӣ супурда бошанд, яъне ки парвандаашон дар додгоҳ аст, ба онҳо ҳам тавсия дода мешавад ки адреси худро дар тӯли 10 рӯз иваз кунанд агар кӯчида бошанд, чунки баъзан вақт додгоҳ ва ё ин ки хадамоти муҳоҷират дархостҳо мефиристад, ё ин ки санаи шунидани парвандаи шуморо тағйир медиҳад
و اگر در این حالت شما همین به دادگاه در روز دعوت شده حاضر نشوید، به طور اتوماتیک دادگاه شما را اخراج میکند، یعنی حکم اخراج میدهد. برای همین خیلی خیلی مهم است که در امریکا یک نشانی دقیق خود را داشته باشید و این نشانی تا گرفتن گویم که شهروندی در خدمات مهاجرت باید همان نشانی باشد که شما اونجا جسمان و گویم که واقعی زندگی میکنید و دسترس هستید. خب باقی به شما سلامتی و بربری آرزو میکنم و شاد باشید.